Агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда боша, мехоҳед ки границаи Қазоқистонро бигзарен, марҳамат, ширкати Муҳиддин занг бизанед, шуморо худо хоҳад бемушкилӣ бурда меоранд. Суроғашон метро Водни стадион. Э рафтам гуфтам набудай, албат набудай ки наёмад. Э ака, э ман пешаш рафтам, кора буд накард, дига нарафтам пешаш. Кора буд накард? Э гӯш кине месен рафтам будай набудай омудай кору буд накард. Мехезем аки комилан фаҳмидан дар кор нав як мошин зангириша, ям хай аки айпаи зиндагӣ шава. Шумо аки комил пеш ҳар рӯз будроен, мо ҷура берем. Бишинен, э бача, шумо ҳар рӯз дар хонаи ман охи бишинен охи. Шав, шави баъд чида. Соат чанд шуда? Соат ҳамина ака, соат 12:16. Хай дига бини охи. Хай омин ки сунаҷон. О, хай хайрат қадам рафтем. Мегум занак, медонам ки пешаи ман бояд 5-6 шӯи дига кадагӣ. Хай дигаам не. Оле хадами ку, а? Ай хадами. Мегум кади ӯ шӯҳои пештарат зиндагӣ мекардӣ, баъд шабо хобот мебуд? Э ай гиҷо, ман вақти кативаё зиндагонӣ мекардам, мара то саҳара хоравӣ намемондам. Мара дар пеши ту хоб мебарад. Агар шумо борҳои худро аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон равон кардан хоҳед, марҳамат ба ширкати Баҳром занг бизанед. Суроға бозори Садовод ва Лублино. Аз тамоми шаҳрҳои Москва ва Подмосковский област онҳо худашон рафта мегиранд. Бо хости Худованд борҳои шуморо аз шаҳри Москва то Душанбе, ноҳияи Ёвон, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Бохтар, умуман вилояти Хатлон. Не, ногуфта намона то хонаотонро бурда мерасонам. Мардак бунака. Марҳамат ба ҳамин рақамҳо занг занед, дар як моҳ 3 маротиба аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон меоянд. Тамаки занг гирифт. Ҳоли очам бифаҳма, ами хафа мешавхи. Ётимам навами вақти зангириши ёфт. Ҳоли ами хафа меша очам. Фаризон, чо кардӣ додарам? Кӣ хафат кард? Кӣ задира? Саъдӣ, чо кардӣ ту? Ҳамаш гунаҳгор хати, хати. Чӣ хеле айби ман, мана соз бифаҳмон, чо кардаӣ? Ти гунаҳгор. Чӣ хеле Ана советҳои бемаънет кати кӯдаканам хеле мекунем ба шумо. Ман чо кардам? Охи ту мара соз бифаҳмон, охи мезанам то олами як шапалоқ зе бифаҳмон мара. Уно гуфтӣ ку? Чӣ гуфтам? Агар бихоҳӣ ки ранги мизан бигирӣ, як савзири баъд дар калучи отам бимон. О бачи, ӯ ха гапе набуде охи. Ҳамин расми мо ҳамин бача ки зангир шид, дар калучи оташ савзӣ мемонад. Ҳо, рост мега акар. Ҳамин бача ки зангир шид, дар калучи оташ савзӣ мемонад. Ана духтар ки шукун шид, дар калучи очаш тирд мемонад. Дидӣ ана чӣ хел бача? Ман шуморо фаҳмидам. Як савзиро гирифтум ба ҷои дар калучи отам монум, дар торикӣ дар калучи бобӣ мондам.